таксиронҳое ки дар гузашта аз хадамоти чанд ширкат истифода мебурданд, ҳоло бештар аз он нигаронанд, ки баъди барҳам додани аксари ширкатҳои таксиронӣ ва пайвастани онҳо ба барномаи ҷура корашон мушкилу серхард шудааст. баъзе ронандаҳо мегӯянд чунин омил, яъне пойбанд як барнома кардани хадамот дар бозори таксӣ ва талаботу харҷҳои иловагии молӣ ба кори онҳо таъсири манфӣ гузоштааст. барое ки 100 сомон вай бояд гирад ҳар рӯз ширката супора. ҳар рӯз 100 сомон ширката супора. баъд аз ин вай бояд агар аренда боша мошинаш 200 сомон пули аренда ва 250 сомон пули аренда супора. банк дадошта боша вай бояд ҳар рӯз 300 сомон касса кина пули банкаш. бо зиндагӣ дора, оила дора, чӣ дора. ин ронанда бо андешаи эҳтиёткорӣ нахост номаш ошкор ва чеҳрааш нишон дода шавад. як нигаронии ронандаҳо ин аст, ки новобаста аз кор кардан ё накардан онҳо бояд ҳар рӯз 100 сомонӣ пардохт кунанд ва мехоҳанд мақомот ин масъаларо ҷиддан ба баррасӣ гиранд. азим иброҳим, вазири нақлиёти тоҷикистон, дар нишасти хабарияш гуфт, наметавонад ба ҳалли ин мушкили ронандаҳои таксӣ дахолат кунанд. масъалаи таксиҳо дар ҳақиқат 100 сомона ман ёдам ҳаст дар ҳамин толор бо шумо суҳбат доштем. ман гуфтам ки дар ин масъала ҳалли худашро пайдо кардагӣ аст. дар ҳақиқат мо ба масъалаи хоҷагидории ҳамин корхонаҳо дахолат кардан наметавонем. бибинед, як вақт мо дар бораи чанд ҳазор гап мезадем, ҳозир 4 ширкат 14 000 аст. бо ҳозирам таксиҳое ки ғайриқонунӣ кор мекунанд дар ҳамин байн гардиш доранд. барои ҳамин ин ҳисобкитоби молиявии ҳамон корхонаҳо аст ки фаъолият карда тавонад. ин дар ҳолест ки вазири нақлиёт дар нишасти хабарии пешинаш аз ҳалли ин мушкили ронандаҳо хабар дода буд. он сафар гуфтам ки ҳал шуд, лекин баъд манам аз васоити ахбори омма хондам ки ҳамин масъала ҳоло ҳам дар байн. баъзе коршиносон бар инанд, ки вазорати нақлиёт ва ҳукумати Душанбе метавонанд ба мушкили ронандаҳои таксӣ дахолат кунанд. ба қавли Фозилҷон Фатуллоев, коршиноси иқтисодӣ, мушкили аслӣ дар он аст, ки бозори таксиронӣ монополия шудааст ва рақобат миёни ширкатҳо ба назар намерасад. мушкили дар он аст, ки рақобат байни ҳамин ширкатҳои мавҷуд будае, ки аллакай бозори таксирониро инҳисор, яъне монополия кардаанд, дар амал, яъне ки дар таҷриба бояд рақобати худро нишон диҳанд. он ки ин ширкатҳо медонанд ки ягон рақобат байни онҳо несту чӣ намуд хоҳанд хизматрасонӣ кунанду чӣ гуна муносибате хоҳанд бо муштарӣ карданро ба онҳо иҷозат додан, ин шаҳодати далолати он аст, ки мақомотҳои дахолдор, алал хусус ҳукумати шаҳр ва вазорати нақлиёт аз бемасъулиятии онҳо шаҳодату далолат медиҳад. чанде аз муштариони чунин таксиҳо, ки миёни мардум бо номи ҷура таксӣ маъруфанд, мегӯянд сатҳи хидматрасонии онҳо мисли пеш набуда, роҳгироашон гарон шудааст. оё касе онҳоро назорат мекунад? ҳарчанд ман мебинам, ки сокинон шикоят мекунанд, дар фейсбук менависанд, вале ягон коре ҳал намешавад. шояд корбарӣ нест. баъзеҳо аз ҳафташ ҳамон ҳисобкунакро тоб медиҳанд. 1 километрро 4 сомон нишон медиҳад. аз баъзеҳо 3 сомон барои 1 километр. ман инро камтар пештар фаҳмидам. ҳамеша бо як роҳ меравам, вале ҳар вақт нарх гуногун аст. ҳукумати Душанбе ахиран танҳо ба 4 ширкати мусофиркашонӣ Экотакси, Олуча Авто, Ковион ва Сафотакси иҷозаи кор дод. дар як санад, ки бо имзои яке аз муовинони раиси шаҳри Душанбе расонаӣ шуд, номе аз 9 ширкати дигари таксиронӣ зикр нашуда буд. баҳсу мушкилоти ронандаҳои таксӣ дар Тоҷикистон масъалаи нав набуда, дар гузашта борҳо садо додааст. дар робита ба чунин нигарониҳо, ширкатҳои таксиронӣ ё намояндагони барномаи ҷура аз шарҳи мавзӯъ худдорӣ мекунанд.